салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. барселона пушти шикасти реал мадрид бо машаққат ҳам ки бошад як бало карда бар алавес ғалаба кард ва фосилаи имтиёзҳоро бо мавқеи якум хеле наздиктар намуд. ҳоло фарқияти миёни душманони азалӣ ҳамагӣ 4 имтиёз аст. дар бозии муқобили алавес барселона фақат ба задани як гол даст ёфт ва ин гол ба номи Роберт Левандовски сабт гардидааст. аммо нафаре ба як нишондоди рекордӣ даст ёфт ки воқеан боиси ифтихори мухлисони каталонӣ хоҳад буд. ламин ямал ситораи нав дар ҳайати нилунориҳо дар рақобати мазкур дар 21 кӯшиши гузариш ё ба истлоҳ дриблинг дар 11 тоаш муваффақ шуд ки яке аз собиқ футболбози машҳури ин даста Лионел Месси бо 10 гузариш дар як бозӣ рекорд гузошта буд. мухлисони футбол дар бозии мазкур баъди чандин соли рафтани Месси аввалин маротиба гузариши ба гузаришҳои Месси монандро дар иҷрои Ламин Ямал тамошо намуданд. гап сари ин аст ки легендаи Барселона ин корро дар 19-солагиаш муқобили дастаи Малёрка карда буд ки дар 20 кӯшиши гузариш дар 10 тоаш муваффақ гардид. вале Ламин Ямал ин корро дар 17-солагиаш такрор намуд ки дар 21 кӯшиш дар 11 тоаш муваффақ шуд. расонаҳо чунин хабар навиштанд ки Ямал рекорди Мессиро шикаст ва дуруст ҳам мегӯяд. ман гуфтанӣ нестам ки Ламин Ямал аз Месси зур мешавад. барои маблағ кор кардан аз пешгӯии футбол метавонед телеграм-канали дар комментария закрепид кардаи маро як хабар гиред. онҷо силка гузоштаем ва вақте даромадед бо промокоди 1x Фирдавс регистратсия намоед. дар ин ҳол шумо имкони 8000 сомонӣ ба даст оварданро пайдо месозед. манчестер сити арсенал драмаи футболӣ ки пушти худ ҳазорҳо драмаи футболии дигар дошт. аввал ин ки маълум буд дастаи Артета шогирдони Гвардиоларо шикаст медиҳанд. дуюм ин ки бозингарон ва сармураббию мухлисони арсенал дар дохили худ кинаи на он қадар дури қасдгириро мепарвариданд. ҳоланд дар бозии аввал ки дар моҳи сентябр иттифоқ афтода буд як бархурди на он қадар калоне бо сармураббӣ ва бозингарони арсенал дошт. дар бозии аввал ҳисоб мусовӣ буд ва баъди рақобат ҳоланд Артетаро дар китфаш зада гуфта буд ки камтар хоксор бошед. баъди ин гап Луис Келли 18-сола бо Ҳоланд бархурд доштанд ва Ҳоланд ба ӯ гуфта буд ки ту кӣ ҳастӣ? гардиши айём подоши муносибатҳои Ҳоландро баргардонид. Артета ва шогирдонаш дастаи Манчестер Ситиро бо ҳисоби бузурги 5-1 торумор карданд ва яке аз голҳоро Луис Келли ба ҳадаф расониду бар қасди ҷангҳои аввал бо услуби худи Ҳоланд истиқбол гирифт. дар ин вақт бояд Ҳоланд бо Гвардиолаву бозингарони Сити замин мекафид медаромаданд. дар ҳафти рақобат Арсенал мисле ки бо мунтахаби ҷиргинак аз дараи алмосӣ бозӣ дошт. бо тамоми оморҳо ва сифатҳои футболӣ дастаи Арсенал тими Манчестер Ситиро шикаст дод. боз мухлисон дар шаҳри қуръакашии Лигаи Чемпионҳо изо накашида навистанд ки Сити Реалро шикаст медиҳад. муҳаммад Наимов рақобати панҷуми худро дар рақобатҳои навбатии ташкилоти размии UFC Fight Night 250 бар муқобили Каан Офли бо ғалаба паси сар кард. аммо ӯ чанд миқдори маблағ кор карду чиҳои баъди рақобат гуфт ҳоло ҳам миёни мухлисон муҳокима мегардад. аввал ин ки муҳаммад Наимов баъди ин рақобат тибқи маълумотҳои расмӣ дами $81,000 кор кардааст. $38,000 барои иштирок, $38,000 барои ғалаба ва $5,000 дигар аз ҳисоби бонуси сарпараст. ин панҷумин рақобати равзгари тоҷик дар ташкилоти размии UFC буд ки дар 4 он ғалаба ба даст овард ва як мағлубият дорад. аз ин рӯ бо чунин омор шонси тиллоӣ барои шартномаҳои минбаъда бо ин ташкилоти бонуфуз ҳаст. имрӯз як телеграм-канале бо номи Варзиш Спорт онлайн хабар додааст ки Наимов барои 4 рақобати дигар бо UFC шартнома бастааст. аммо аз ин ҳоло на худи муҳаммад ва на ягон расонаҳои расмӣ хабар надоданд. дар 3 раунди рақобат бо Офли бартарият ба пуррагӣ ҷониби Муҳаммад Наимов буд ва хулосаи якдилонаи доварон равзгари моро ғолиб эълон кард. баъди рақобат Муҳаммад дар шабакаҳои иҷтимоӣ акс гузошт ва гуфт ки ӯ нисфи рақобатро бо пои шикаста паси сар кардааст. баъди бархурд Муҳаммад Наимов дар нишасти матбуотӣ аз рафти рақобат ва чанд ҷузъиётҳои дигар ёдоварӣ намуд, аз ҷумла ба муносибати бархе аз мухлисонаш дар Тоҷикистон.
навори интиқодии ӯ аз чанде аз мухлисон дарҳол дар шабакаҳои иҷтимоӣ расонаӣ гардид, вале на ҳамаи мухлисон ба ӯ розӣ шуданд. дар ҷои шаҳр ҳар кас назари худро дошт ва чандин нафар ӯро бо ноэҳтиромӣ нисбати мухлисонаш сарзаниш мекарданд. кор то ҷое расид ки ҳатто худи муҳаммад аз фаросӯи уқёнус тавассути як навор аз мухлисон узрхоҳӣ кард. ӯ ҳатто ишора намуд ки ӯ ҳамаи мухлисонро дар назар надошт ва фақат чанде аз онҳое ки доим ӯро дашно мекарданд. хулоси калон, муҳаммад наимов ғолибияти навбатии худро ба даст овард ва рақобатҳои пурэнерҷии ӯро дар муборизаҳои навбатӣ интизорем. мегӯям дар майдони Олд Траффорду Иттиҳод ва болои шаҳри Манчестер борони нафрин борида бошад. ҳар дуи дастаҳо дар вазъияти бисёр душвор қарор доранд, аммо дар ин хабар мо ба болои ғаму ғуссаи онҳо ғамҳои дигар бор намекунем. фақат аминро мегӯем ки баъде аз МЮ рафтани Антони дар аввалин бозиаш дар дастаи Бетис унвони беҳтарин футболбози рақобатро ба даст овард. дар авзанаи трансфери зимистона аморем аз аввалин нафаре ки зуд халос шуд ин Антони буд ки ӯро дастаи Бетис ба тими худ бурд. аввалин маротиба шаби гузашта Антони бо пираҳани ин даста ба майдон баромад. дар як ҳамла бозингари мазкур зарбаи хубе ҷониби дарвозаи ҳариф равон кард, вале туп дохили дарвоза нашуду дарвозабонро баргардонид. баъди баргашт Иско онро дохили тури дарвоза кард. ҳамин тавр бозӣ бо ҳисоби 2-2 хотима ёфт ва бозингари беҳтарини рақобат Антони дониста шуд. худи Манчестер Юнайтед низ дар бозии охири худ аз Кристал Пелас бо ҳисоби 2-0 шикаст хӯрд ва ҳафтумин мағлубияти хонагии худро дар мавсими имсола ба қайд гирифт. ин натиҷаи бадтарин дар таърихи дастаи мазкур аст ки охирин маротиба онҳо чунин омор дар замонҳои пеш аз Homo sapiens доштанд. дар ин ҳол Манчестер ҳоло дар мавқеи 12-ум аст ва рӯз то рӯз ба минтақаи афтидан аз чемпионат наздик мешавад. агар ҳамин ҳол рафтан гирад ба фикрам чемпионшип мераванд. дар чемпионати Нидерланд як кори аҷиб шудааст. дар даври 21-уми Ередивизия дастаҳои Херенвен ва Фортуна миёни худ рақобат доштанд. вақте ҳисоб 2-1 ба фоидаи дастаи Херенвен буд, бозингарони Фортуна як гол заданд. голи ҳалол буд, бе ягон офсайду чизи дигар. акнун шумо тасаввур кунед ки чаро баъди бозӣ баҳсу муҳокимаҳо зиёд шуд ва ҳатто кор то ҷазои суддии довари бозӣ рафт. дастаи Херенвенро футболбози собиқи дастон Робин ван Перси сармураббигӣ мекунад. дар дақиқаҳои охир бозингарони Фортуна ба он хотир гол заданд ки дар майдон аз ҷониби онҳо 12 нафар бозӣ мекард. инро сараввал мухлисон мушоҳида карданд, баъдан дар шабакаҳои иҷтимоӣ интишор намуданд ки баъди он сару садоҳо хеле баланд шуд ва баҳсу кашмакашиҳо дар идораҳои Ередивизия то ҳол идома дорад. довари бозӣ гуфтааст ки ман фикр кардам бозингари ивазшуда аз майдон баромадааст. ман онҳоро ҳисоб накардам, аммо бозингар набаромада рақобатро идома додааст. гол ҳам баъди айнан ҳамон ивазшавӣ ба миён омад. Робин ван Перси акнун худро ба қавле девона дорад ки голи охири онҳоро бекор намоянд. шумо фикр кардед фақат дар деҳаҳои шумо 17 кас муқобили 9 кас бозӣ мекунанд. умари ҳамқишлоқии мо доим бозингарони дермеомадаро маҷбур мекард ки аз ҳамон тараф дарояд. онҳо сустанд. барои вай фарқ надошт ки аз он тараф чанд кас бозӣ мекунад. дар саҳифаи ман мухлисони Барселона аз рӯзи шанбе то чанд дақиқа пеш пай дар пай менавиштанд ки дар бораи Реал Мадрид гап занд. ростӣ бозиро надида будам ба худ мегуфтам ки чаро мухлисони Барселона дар бораи Реал мепурсанд. баъд фаҳмидам ки Реал бой дода будааст. хай як дастаи футболӣ ба майдон даромадааст, ба дастаи дигараш бо ҳисоби минималии 1-0 бой додааст. қиёмат қоим нашудааст ку. аммо баъдан маънии гапро фаҳмидам ки Реал аз як дастаи дигари каталонӣ шикаст хӯрдааст. ана инаш проблема. акалан аз Валадолид шикаст мехӯрдан ҳеҷ гап набуд, аммо аз Испаниоли Каталония шикаст хӯрдан воқеан андаке нанговар аст. Испаниол дастаи дигари шаҳри Каталония аст ки ба сафи дастаҳои заиф ҳамроҳ мешавад. аммо мисле ки шӯхӣ карда гӯем, баъди оғози шикор муқобили ҷодугарон дар Тоҷикистон кадомашон гурехта ба Каталония рафтаанд. пеши роҳи Реалро сахт бастаанд, вагарна барои Реал чи аст як Испаниолу Барселона. хулас Реал бо ин шикаст ба Атлетикову Барселона иҷозат дод то дар ҷадвал ба онҳо наздиктар шаванд. ҳоло фарқ миёни Реал ва Барселона ба ҳадди 4 хол аст. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.